4 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳ Рудакии ноҳияи Восе маҷмӯаи бузурги хизматрасонии сайёҳӣ ва меҳмонхонаи сайёҳонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. маҷмӯа дар масоҳати 1.8 гектар аз тарафи соҳибкори ватанӣ Авазхон Кабиров ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда шудааст, ки дорои имконияти васеъи сайру сайёҳат мебошад. даромадгоҳи маҷмӯаро бо усули меъмории миллӣ бо ҳашамат ва зебою диққатҷалбкунанда сохтаанд. сутунпояҳои даромадгоҳ, ки 22 адад мебошад, мунаққаш оро ёфтааст. дар ҳудуди маҷмӯа фаввора, 2 ҳавзи шиноварӣ ва 1 шаршара бунёд намуданд. фаввора, ки дар масоҳати 150 метри мураббаъ сохта шуда баландияш 7 метрро ташкил медиҳад, бо санъати баланди ҳайкалтарошӣ оро ёфтааст. дар ҳар қабати фаввора бо маҳорати нотакрори ҳунармандӣ ҳайкалчаи паррандаҳои нодир ва пайкараи одамон дар даст созҳои мусиқӣ, инчунин ашёи рӯзгор гузоштаанд, ки бозгӯи давраҳои гуногуни таърих мебошад. ҳамин гуна пайкараи одамон бо сарулибоси миллӣ, ҳайкалчаи ҳайвону паррандаҳои нодири кӯҳистони мамлакат ва хонагӣ дар дигар гӯшаҳои маҷмӯа низ гузошта шудааст, ки шумораашон ба беш аз 20 мерасад. баландии шаршара дар тарафи чапи маҷмӯа 18 метр ва паҳнояш 7 метрро ташкил медиҳад. дар қисми болоии шаршара барои қабули меҳмонони воломақом суҳбаткада бо 15 ҷойи нишаст ташкил гардида, дар он имконияти хуби тамошои манзараҳои зебои мавзеъ фароҳам мебошад. силсилаи тасвироти фаввора, шаршара дар маҷмӯъ ҳудуди маҷмӯа таърихи пурифтихори миллати тоҷик ва табиати бою рангини сарзамини бииштосои Тоҷикистонро таҷассум мекунад. меҳмонхонаи сайёҳон дар ин маҷмӯаи замонавии хизматрасонӣ аз 4 ошёна иборат мебошад. намои берунаи иншоот бо санъати кандакорӣ ва наққошӣ зеб дода шуда дорои тарҳи ҷолиб аст. сатҳи хизматрасонӣ дар меҳмонхона ба стандарти байналмилалӣ мутобиқат мекунад. дар деворҳои дохили бино рӯзгору зиндагонии тоҷикон дар давраҳои гуногун тасвир ёфтааст. меҳмонхонаи сайёҳон иборат аз 42 ҳуҷра буда, ҳар кадоми он дорои шароити мусоиди зисту зиндагонӣ мебошад ва имкон аст дар як вақт ба 150 нафар хизмат расонида шавад. ҳамаи ҳуҷраҳои меҳмонхона бо ҷиҳози зарурӣ аз қабили рахти хоб, ҷевон, телевизорҳои замонавӣ ва ғайра таъмин мебошад. меҳмонхона дорои 2 тарабхона, тобистона бо 350 ва зимистона бо 200 ҷойи нишаст, қаҳвахона барои 60 нафар, 2 ҳамоми замонавӣ, занона ва мардона барои 40 нафар, ҳавзи шиноварӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон аст. дар ҳар як ҳуҷра низ ҳамом ва ошхонаи алоҳида, инчунин ҷой барои фароғати меҳмонон ташкил гардидааст. дар иншоот толори маҷлис бо 80 ҷойи нишаст низ вуҷуд дорад, ки дар он сайёҳон имкон доранд вохӯриву чорабиниҳои гуногунро доир намоянд. дар наздикии меҳмонхона ҳавзи моҳӣ бо дарозии 170 ва паҳноии 20 метр ва гармхонаи намоишӣ дар масоҳати 22 садяк бунёд намуданд. ҳоло дар ҳавз 10 тонна моҳӣ парвариш меёбад. дар атрофи ҳавз 5 суҳбаткада сохта шуда барои сайёҳон шароити мусоиди гирифтан ва пухтани моҳӣ ташкил гардидааст. дар маҷмӯъ шумораи суҳбаткадаҳои ҳудуди маҷмӯаи замонавии хизматрасонӣ 25 адад мебошад. дар гулгаштҳо ҳамчунин 30 нишасткурсӣ гузоштаанд. дар шафати ҳавзи моҳӣ гӯшаи паррандаҳои нодири кӯҳистони Тоҷикистон ва хонагӣ, инчунин заргӯш бо 14 қафас сохта шудааст. дарозии гӯшаи мазкур 170 метр ва паҳнояш 20 метрро ташкил медиҳад. ҳоло дар ин гӯша 14 намуд парранда ба миқдори умумии 500 сар ва 2 намуд заргӯш ба миқдори 60 сар парвариш меёбад. дар гармхонаи махсус гардонида шуда ҳам имконияти хуби гашту гузор барои сайёҳони дохилию хориҷӣ мавҷуд мебошад. дар дохили гармхона дарахтони субтропикӣ аз қабили лимон, афлесун, мандарин, киви, меваҳои грекӣ ва ҳамчунин ангур шинонида шудааст. ҳавзи моҳӣ, гармхона, инчунин гӯшаи паррандаҳо ва заргӯшро дар дохили маҷмӯа махсус барои фароғати сайёҳон бунёд намудаанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки бунёд гардидани чунин иншооти муосир ва дар он ҷорӣ намудани сатҳи баланди хизматрасонӣ рушди соҳаи сайёҳиро таъмин менамояд ва дар заминаи таъсис ёфтани ҷойҳои нави корӣ сатҳи зиндагии аҳолӣ боло меравад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани чунин як маҷмӯаи азими хизматрасонӣ дар ноҳияи Восе 150 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуд.
дар вақти сохтмон ки 3 сол идома ёфт аз 100 то 200 нафар ба корҳои муваққатӣ ҷалб шуданд. дар ҳудуди маҷмӯа беш аз 1500 бех ниҳоли дарахтони ороишӣ, 300 бех мевадиҳанда, зиёда аз 1000 буттагул ва ба миқдори зиёд гулҳои ҳаррангаи мавсимӣ шинонида шудааст. деворҳои иҳотавии маҷмӯаро ки 1000 метри мураббаъро ташкил медиҳад, бо тасвири манзараҳои табиати зебои ватан оро додаанд. дар атрофи маҷмӯа 20 гектар боғи мевадиҳанда мавҷуд мебошад ки 6 километр роҳҳои дохили он асфалтпӯш карда шудааст. барои тамошои сайёҳон аз маҷмӯа ва боғҳои мевадиҳандаи атроф 10 мошини электромобилӣ вуҷуд дорад. берун аз ҳудуди маҷмӯаро низ соҳибкор дигаргун сохта, бо шинонидани 500 бех ниҳоли дарахтони гуногуни ороишӣ, 1000 бех буттагул ва 3000 дона гулҳои мавсимии рангоранг зебову диққатҷалбкунанда намудааст. соҳибкор дар пайравӣ ба сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ба масофаи 2 километр роҳи деҳаро то маркази деҳот мунфарш ва пурра чароғон намудааст. ҳудуди маҷмӯа низ дар шаб пурра чароғон мебошад ки таваҷҷӯҳи ҳар бинанда ба он ҷалб мегардад. иқдоми созандаи соҳибкорро ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни муқаддаси миллӣ, 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат ҳисобида, масъулини ноҳияро ба истифодаи самараноки имконоти мавҷуда ҳидоят намуданд.